Заправкаи Газпром. Ин тараф се этажа бино намедонам ошёна. Ин тараф мағозаҳо буда ҳастанд. Ба фикрам он тараф девяти вал. Девяти вал ва Ёқут. Ёқут мебароем ба фикрам. Он тараф ЖД вокзал. Уна мосташ тофта истодааст. Бале, анакун шинохтам ин тарафро. Як ҷо як маризро хабаргирӣ рафта будам. Аз он су гуфтанд, ки ҳамин кӯча хати мебароӣ, раҳа меёвӣ. Хайна рафтам, хайна нигоҳ кунед дӯстон, инҷа чӣ хонаҳост. Хеле нигоҳ дарахтҳо. Имрӯз борон 29 число. Салом алейкум. Чӣ ҷураҷон аст? Хуб, саломатият состем. Чӣ хизмат кунем? Челлендж. Охир камтар гармтар шава насиб боша. Хуб, ба ту муваффақият, ҳатман гармтар офтобӣ шава. Гуфтум ку ҳамаро як ҷамъ мекунем, як бозичаи зур. Худо нигаҳбон. Ана дӯстон, инҷа хай ба як рай гирем. Ба фикрам дида истодаед. Мост бошад авай. Не, он тараф мост намоён не. Не, вале раҳи поездро бинед. Чихел хе бигем да Скокотель Газпром. Ва он тараф меравад Регар ва ғайраҳо. Ҳаво беҳад борон борида истода, беҳад не, беҳад буд, вале ҳозир кам кам борида истодааст. Ну тар мешавед агар челлендж гуфтесиан сағрачку. А бача офтоб кани тар мешавад. Ина дӯстон, ана ин Газпром заправка. Очират дар Газпром. Ҳолатҳои бехатариро риоя карда истоданд. Не, бояд 3 метр байни мошинҳо дур бошад, вале 3 метр нест, 1 метр аст ва баъзеҳояш 50 сантиметрам ҳаст. Газпром. Он тараф тарафи раҳи танка меравем дӯстон, ва аз тарафи танка агар биёем, инҷа ошҳои як ба яго сар мешавад. Нигоҳ кунед, хай мошин дорӣ дӯстам, вале чаро роҳи мардумро ин хел мекунӣ? Дар кор нест, дар кор нест. Ана дӯстам, инҷа оши 7 ситора инҷо будааст. 7 ситора оши шоҳона. Оши шоҳона. Аз ин тараф ина хай КС Камад истодааст. Инҷо ҷои ош буд, ман медонам. Як бора инҷаш омадаам. Шоми Бадахшон. Шоми Бадахшон. Ва ан инҷа дӯстон як ҷои медицинский центр, яъне ки ҷои табобатӣ чӣ бошад? Бемориҳои пӯст, Виталиго плюс. Решим, о, решим му. Чё-то нафаҳмидам. Яхе номо аст ки фаҳмидан хеле қин аст. Девяти вал омада истодаем дӯстон. Мо девяти вал омада истодаем, вале борон дар рӯям зада истодааст. Бел беҳад тар шудаам дӯстон. Ана инҷа нигоҳ кунед. Кӯдакистон, боғчаи кӯдакон. Ва ана чӣ қале ки дида истодаед, ин девяти вал дӯстон. Девяти вал. Ин тараф роҳ мо рост ЖД вокзал меравем ва аз тарафи чапи мо Ёқут меистад. Мо девяти вал не, ин нигоҳ кун. Кӯдакистон. Хуш омадед, welcome. Ана метавонед хонда. Кӯдакистон. Ай боғча. Ана дӯстон, мо девяти вал гуфтем омадем. Офарин, ин девяти вал намедонам, дар дарунаш медонам ки консертҳо меравад. Рӯ парӯяш боғча. Ани инам Moon, яъне ки моҳтоб бошад. Ангел. Инам кафечаи Ангел, қаҳвахоначаи Ангел. Ана дӯстон Moon, инҷарам ба фикрам отел бошад, яъне ки дидем ательер Moon. Ва аз тарафи мо як завод аст, инро ман намедонам номаш чиз ва чӣ завод аст, мақсад складам хали чизо. Ва рӯпарӯи мо рекламная агентство, яъне ки рекламаи берунаи Колорадо. Боз раи поезд омадем дӯстон ва аз ин тараф бо мо роҳ дорем. Ана инҷа ман як акс дорам, оли нишон медиҳам, соли 2006. Ана дӯстон, ин тараф завод ва ман амин ин тараф хати рафта истодам дӯстон. Ин тарафи дасти рости ман биноҳои чорошёнаи даврои советӣ. Инҷа сохтмонҳо давом дода истоданд аз рӯпарӯяш. Контейнерҳо инҷа боло ба боло чиндаанд. Нигоҳ кунед, чӣ қадр инҷа сабза хеле зиёд, дарахтон нав сабзида истодаанд. Чанд қад шуд навор накарда будам дӯстон, хаяку папути як наворча карда. Нигоҳ кунед, он тараф рӯпарӯ бо даврои Хрущёв ба фикрам, он тараф бинои соошёна. Ана ин хай якум новостройкҳои гӯем ки дар Душанбе сар шуда истода буданд, ана ин аст. Ҳозир инаки старостройка шудааст, новостройкаҳо она сохта истодаанд аз ин тараф. Ва дар таги ин старостройка гӯшаи деҳқон дорем, мағозаи Муҳаммад дорем ва мағозаи Ширин. Фаберликам будааст. Офарин. Ана дӯстон, чӣ хеле медонед, рӯпарӯи старостройкаи мо, чӣ хеле ки ном мондем ин ба Ёқут 2000. Ёқут 2000 ҳозир шудааст ошхонаи Урумчӣ. Ошхонаи Урумчӣ шудааст, самбуса дорад. Инҷа хӯрокҳои хай як бор ошхӯрӣ даромадем, ошаш беҳад бомаза ва болаззат. Инак ана ин Урумчӣ. Он тараф роҳ ҳозир мегӯям чӣ роҳ аст. Ёқут 2000. Инҷа бинед чӣ қадр. Ана дӯстон, чӣ қадр гуфтем, ин Урумчӣ. Мо аз тарафи танка омадем. Давомаш Ёқут 2000. Ин тараф роҳи адели Шоҳмансур, ҳукумати ноҳияи Шоҳмансур ва ғайра. Ин тараф дӯстон вай мактаби 100, мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 100 ва ин тараф бо қади ягон корхонаҳо ва ин хобгоҳҳо, яъне ки общежит. Вақтажоа буд 4 ошёна. Овоз беҳад вағочуғу рафта истодааст, разбор рафта истодааст. Чаро авқоти ман дар холодильники общий буд, ки хӯрд? Ина дӯстон, чӣ хеле ки дида истодаед, нигоҳ кунед, ман мегӯям ку сабза, борон, ҳаво беҳад тёмный. Хиёл мекунем намози шом шудааст, вале ҳоло нашудааст. Мактаби 100. Инаш общежит ин бино. Инҷа маълум аст ки ҷои ҳамому ва ғайраҳо, яъне ки столовый девор безеб шудааст ва ин общежит не, ин уже истиқоматӣ ин бино. Мактаби миёнаи умумии рақами 100, ноҳияи Шоҳмансур, шаҳри Душанбе. Ва дар ҳамин роҳ як бино давраи соли 40 истодагӣ аст, ё 40 ё 50 ҳозир шумо мебинед. Инҷа остановкаҳои моро бинед, бо гулҳои чакан ороиш дода шудааст. Бинои уже истиқоматии чорошинаи давраи советӣ. Ва нигоҳ кунед, инҷа мо якта автомойкаи Мерседес AMG дорем. Инро бигӯем як 2-3 сол шуд сохтанашон. Хеле хай дар назарам декоративни сохтагианд. Там замонавӣ нею дизайнаш замонавӣ, аммо намедонам корҳояшонам замонавӣ бошад ё на, инро ҳеҷ чиз гуфта наметавонам дӯстон. AMG кафе автомой. Ва дӯстон, ан ин биноро ман ба шумо хостам бигӯям. Инҷо як вай шудагӣ коллеҷи техникӣ, яъне ки мактабхона мехонанд ҳаминҷа баям. Соли 1940 будааст ин бино. Диде дӯстон, бо акси муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, асосгузори сулҳу ваҳдат. Ва ин тараф ошхонаи нама инҷо хонда натунистесам. Айнаша ошхонаи миллии ҳавопаймо, ошхонаи ҳавопаймои ЖД вокзал, железнодорожный вокзал. Яъне инки сафед, инҷо роҳи сафед, инҷо мағозаҳои оптовӣ, метавонед аз инҷа оптовӣ чиз харед. Дар онҷа тухм мисол гирем 1 сомон, инҷа ба бошад 85 дирам. Дӯстон, мо ошхонаи ҳавопайморо гузаштем. Ана ку биноҳои давраи советии роҳи оҳансар шуд. Дар ин бино, бинои баҳор мегуфтанд, инҷа мағозаҳои баҳор аст. Рӯпарӯш Сафарцентр. Ана ку мағозаи либосаи мардонаи Исмоил. Ва ана ин мобайн бай, яъне ки парк Куйбишев ба номи ВВ Куйбишев. Инҷо дар мобайн дорем мо. Дар мобайн мо Куйбишев дорем дӯстон. Яъне ин роҳ охири ин парк Садбарг мебарад моро. Рӯпарӯ бинои кабутро дида истода бошед. Сафарцентр, ин биноҳои баҳор ва ин ЖД вокзали мо. Инҷо фонтани ЖД вокзал, ин фонтани ЖД вокзал ва ин бинои худи ЖД вокзал, яъне ки аз ҳамин ҷо борро гирифта ва қатора савор шуда меравад. Он тараф мо роҳи повороти аэропорт, яъне ки мости повороти аэропорт дорем ва базаи 29, 27 ва ғайра ҳамон тараф. Инак дӯстон, мо он су мегузарем. Светофори мо 32 дараҷа гарм, 29 шуда истодааст дараҷа гарм. 29 30 сония, сонияам гм мешавад дӯстон. Инак мо чӣ гуфта будем, инҷо мағозаҳои оптовӣ ҳастанд аз тарафи баҳор ва аз тарафи Сафарцентр. Ин тараф роҳи чӣ меравад мо ба роҳи Садбарг он тараф ва ин тараф охири ин гуфтем боғи Куйбишев ба Садбарг мебарад. Инак 28 ва 27 сония сабз шуд ини мо светофоромон. Боғ хеле зебо шудааст дӯстон. Ва ин Куйбишев, ВВ Куйбишев. Дӯстон, муҷассамаи ВВ Куйбишев. Анаму дасташ шикастагӣ, намедонам ки шикаста, вале да ёдам омад ки. Ана дӯстон, чӣ хеле ки дида истодаед, ин тараф ЖД вокзал, ЖД вокзал, Куйбишев парк ва бинои чоросиёнаи советӣ, дар пагаш Сафарцентр, мағозаҳои оптовӣ ва неоптовӣ ҳамаш дар ҳамин ҷо. Он тараф баҳор. Тараф баҳор. Нигоҳ кунед, чӣ қадр сабзазор, чӣ қадр зебо. Ҷои нишаст дар тобистон, нигоҳ кунед чӣ қадр курсӣ, курсиҳо, курсӣ мешавад, ба фикрам ё миз мешавад. Хеле зебо оро торо додааст. Ва ин бем дар чӣ. Ва охирон хоҳам дар ин ҷо наворамро ба итмом расонам. Тоҷик Трансгаз чикор ки мебинед. Хай мобайнаш қад мекунем, насиб бошад. Баҳор гуфта будем. Нигоҳ кунед гулҳоро. Вай! Имрӯз фонтанро ки ҳуй накардан. Имрӯз борон худаш фонтани илоҳӣ борида истодааст. Ба фонтани заминӣ имрӯзаш ба муҳтоҷ нестем. Ва уна дӯстони азиз, бинои мармариён бино. Дар тагашам унам ҳам аптека ва киселу ва зед мобайл. Ва уна дидесед бинои сафед, он Садбарг. Рӯпаро Амонат банк ва мо аз ин ҷо мегузарем. Ба ҳамин навори мо ба итмом мерасад дӯстони азиз. Гузаштем, раҳамон додан. Ба ҳамин худоҳофиз ба шумо дӯстон. Тоҷик Трансгаз. Газ. Баъзеҳо чатр доранд, баъзеҳо надоранд мисли ман. Саранг. Ина дӯстон, ҳозир мо медароем кани инҷа як дӯст дорем. Як офтоб на офтоб.